Салом алейкум бинандаҳои азиз. Имрӯз санаи 27 сентябри соли 2024 мо бо ҳамроҳии Жанна ва акаи Миратулло дар Московский городской суд қарор дорем ва имрӯз бо ҳалномаи Московский городской суд қарори Чертановский районный суд дар бораи выдворение кардани акаи Миратулло бекор карда шуд. Салом алейкум дӯстон, рафиқон. Манамо бо ҳамроҳи акаи Сангин барои корои видварини мо абрашатсия кардем. Суди Чертанова бекор карда шуд. Дар ҳақиқат абрашатсия кунем акаи Сангин да дастгирӣ кунем. Ё одам ҳамвақт дастгирии мигрантова. Ҳазор раҳмат барои падешгах. Сегодня, 27 сентября 2024 года, состоялся суд по административному делу. По итогу мы отменили решение Чертановского суда, прекратили производство по делу. Выражаю огромную благодарность юристу Сангину, благодаря ему мы выиграли это дело. бинандаҳои азиз, барои хел ҳолатҳода дучор шуда бошед, ҳаракат кунед ки бо роҳҳои қонунӣ бекор кунед ҳамин хел ҳолатҳоро. Аз иҷрои ҳар хел корҳои ғайриқонунӣ, иваз кардани ному насаб ё ки ғайриқонунӣ убур кардани сарҳадҳо худдорӣ намоед. муроҷиат кунед ба ҳуқуқшиносо ба адвокатҳо ки ҳамин хел корҳои шуморо ҳал кунанд. боқӣ худоҳофиз, саломат бошед. Худоҳофиз. Ҳазор раҳмат.